ҳамдёрон азиз 20 июни соли 2024 шаҳри ноҳияи Данғара ҷамоати Пушинг деҳаи дилнишин дар хоҷагии Ҳоҷи Бобо қарор дорем ва як муқоисаро ба шумо нишон медиҳам. ҳозир мебинем дарахти апелсинро мебинед ки ҳамаш сабз бастагӣ, апелсинҳояш бастагӣ, сараш дар накардааст. ягон навдаи апелсинро белокрилка ё тортанак нахӯрдааст. мегузарем ба лимон. дар ҳамин ҷо лимонро бинед чӣ қадр ҷазир кардагӣ, яъне ки ина бинед танаш пур шапарака бинед ҳамқа мепарад ки аненашам бо апелсин. ина бинед апелсина нахӯрдааст, капка буд. инашам апелсин мана капка буд. барои чи апелсинро нахӯрдааст, лимони турушро хӯрдааст намедонам. мана ин апелсинро дидед, апелсинҳои беҳтарин. ин сорташ калон кам бошад ҳоҷи бобо, калон мешавад. калони бад нашуд. хай сорти калон шуфтан дар кор. ҳама овардагиҳои ман сорти калон аст. мана лимона бинед, лимонро чӣ қадр хӯрдааст, белокрилкаву тортанак. апелсинро нахӯрдааст. инҷа чандон апелсин доред ҳоҷи бобо? чанда? 22 та. мана бо бисёр бастагишам ҳаст. ҳамин апелсин мебинам. апелсин бастагиш як навди шудем. ҳамиш лимонай бисёр бастагӣ. апелсин инашай. ана апелсин инаша вай лимона гирифтем. яки инашам бисёр бастагӣ апелсинашам. ина бинед. инашам апелсинатон ҳамин дарахт бисёр бастагӣ. намедонам барои чи бисёр бастагӣ. иношам нағз хеле ҳам нағз дора. ҳамдёрон азиз дидед, ҳамин муқоисаро ман ба шумо нишон додам ки лимон ба ҳашарот хӯрдааст, апелсинро нахӯрдааст. ана апелсин ин ҷорубҳо аст. ҷорубам мондем барои ҳавлирӯӣ. инаш лимон, ин тарафаш ана апелсин. бинед сабзи хушрӯй. ягон ҷоиро нахӯрдааст. ана инаш бисёр бастагӣ. калон шавад апелсин бисёр мебандад ҳоҷи бобо. мана калон ки шудааст, акон калон ки шуд бисёр мебандад. ҳамдёрони азиз, ана ҳамин натиҷаи мушоҳидаи мо буд ки лимонро шапараки сафед, белокрилка ва тортанакана мехӯрдиянд. кана тортанак, лекин апелсинро намехӯрдиянд, кордор набудиянд. инчунин ҷорубро низ кордор нашуданд. дар паноҳи худо бошед.